ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаут.tg қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зеркнед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ва пеш аз саршавии видеоролик дӯстон, аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам, ки бинобар аз сабаби ба беморӣ гирифтор шуданам тӯли 5 рӯз ба шумо хабарҳои нав расонда натавонистам. Рафаэл Физиев, ҷангори қирғизистонӣ, ки бояд рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 бар зидди Рафаэл дос Саньоси бразилӣ набард мекард, аз муҳориба бинобар аз сабаби ба бемории сироятии COVID-19 гирифтор шуданаш маҳрум гашт. Дар ин бора худи ӯ дар саҳифаи расмии твиттери худ чунин нависонд: "Ман хастаам, аммо маҷбурам эълон кунам, ки ман аз муҳориба бар зидди Рафаэл дос Саньос маҳрум гаштам. Ман лагери беҳтаринро паси сар кардам. Ман омода будам, ки барои шумо шоу ташкил кунам. Ман аз Таиланд ба Лас-Вегас парвоз кардам ва ба коронавирус мубтало гаштам. Рӯзи сеюм аст, ки ман дар меҳмонхона бо ҳарорати баланд хобам. Тамоми устухонам дардманд аст ва ман месулфам. Вақте ки ман сеҳат шавам, ман ҳатман бо Рафаэл дос Саньос муҳориба мекунам. Дар пеши ӯ мехоҳам бахшиш пурсам, аммо ӯ писанд намекунад. Ин дурӯғи маҳз аст. Вақт ҳамашро дар ҷои худ мегузорад." Албатта дӯстон, барои ҳар як варзишгар новобаста аз оне ки ӯ машқу тамрин омодагии хуб мебинад, дар охир вируси ковид метавонад аз муҳориба ҷанговарро маҳрум созад. Ба Рафаэл Физиев танҳисиятӣ ва саломатии бардавомро орзумандем. Аз ин хабар ҷанговари вазни сабуки ташкилоти UFC Ислам Махачев, ки ҳамин ҳафтаи гузашта дар турнири UFC Vegas 49 баромад карда буд, хабардор шуда дар саҳифаи расмии твиттери худ чунин нависонд: 170 паунд 77 килограмм, биё инро ташкил кунем. Мо кори нотамом дорем. РДА. Ба суханҳои гуфтаи Ислам сараввал РДА пешниҳод кард, ки дар 165 фунт, яъне дар вазни 75 килограмм муҳориба кунем. 165 фунт 75 килограмм. Ман дар бозӣ, нависонд Рафаэл дос Саньос. Аммо камтар дертар ӯ дар саҳифаи расмии твиттери худ ана ҳамин хабарро нашр кард. 170 фунт. Ман розӣ. Рафтем, танҳо нагурез. Албатта дӯстон, агар боси UFC Дана Уайт ин муҳорибаро ба таври расмӣ ташкил кунад, пас ман ба шумо ваъда медиҳам, ки оғози моҳи март гарм мешавад ва Ислам баъди ин муҳориба ба пуррагии арзандаи муҳориба барои камарбанд мегардад. Аммо ҳамашро вақт муайян мекунад. Ба ҳоло баргузор шудани ин муҳориба аниқ нест дӯстон. Аммо шумо ин муҳорибаро дидан мехоҳед? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед, чунки фикри шумо барои мо муҳим мебошад. Расман муҳорибаи ҷанговари чечени табор Ҳамза Чимаев, ки шаҳрванди Шветсия мебошад, бар зидди ҷанговари бразилии табор Гилберт Бёрнс дар турнири UFC 273 рӯзи 9 апрел дар Ҷексонвилл баргузор мегардад. Ин хабарро худи президенти ташкилот Дана Уайт расман тасдиқ кард. Хотиррасон мекунам, ки Ҳамза Чимаев дар ҷадвали вазни нимёна дар ҷои 11-ум қарор дорад, а Гилберт Бёрнс бошад дар ҷои 2-ум. Ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғолиб мешавад? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед ва бо шабакаи Knockout.tg бошед, чунки ба наздикӣ боз во мехӯрем. раҳмат, ки видеоролика то охирша тамошо кардем. То видеои навбатии Чӣ гап, хайр.